занбурпарварӣ яке аз қадимтарин бахшҳои кишоварзӣ ба шумор рафта, мақсад истеҳсоли маҳсулоти сирф табиии асал мебошад. имрӯзҳо занбурпарварони ноҳияи вахш дар самти зиёд кардани оилаҳои занбури асал ва гирифтани ҳосили хуб ҷаҳду талош доранд, ки ин маҳсулоти табобатию аз ҷиҳати экологии тозаро бештар истеҳсол намоянд. имрӯзҳо занбури асалпарварӣ яке аз шуғулҳои сердаромад ва муфид маҳсуб ёфта. сарвари давлат, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамеша дар баромадҳояшон таъкид менамоянд, ки ба рушди ин соҳа диққати бештар равона карда шавад. имрӯзҳо хушбахтона дар ноҳияи вахш хоҷагиҳои деҳқонӣ ва оилаҳои ҳастанднафаронӣ ҳастанд, ки ба парвариши занбури асал шуғл варзида ҳосили хуб ба даст меоранд ва зиндагии рӯзгорашонро аз ин ҳисоб ба сомон мерасонанд. Дусмурод Ғиёсов дар деҳаи Чорбоғи ҷамоати деҳоти бисолагии Истиқлолият иқома дошта ба парвариши занбури асал шуғл меварзад. Ба гуфти худи ӯ таи 10 сол аст, ки ба занбурпарварӣ сару кор дорад. ҳар як инсонда ҳамин кори занбур як кори иловагӣ ҳисоб мехӯрад. Одам фарқ надорад чӣ корае боша, иб назди ҳавлида як камтар мемонӣ, ҳам барои хӯрдан, ҳам барои як зиндагиро камтун пеш бурдан. Мисол ҳамира мо кардем, як 10 солчи зиндаги мо аями ярости гав қади ҳамун зурӯаш мо мекунем, аямира ҳосилша мегирем, ғайраи хӯрдан мо зиёдша ба савдо мемонем, зиндагиро пеш мебарем. Дусмурод дар назди як нафар занбурпарвар шогирд истода нозукиҳои ин касбу ҳунаро аз бар менамояд ва корро аз парвариши як қути занбури асал сар мекунад. Имсол рости гап 10 сола ями пеш вақт камтар доштем, сол ба сол қади зурӯаш мо зиёд кардан гирифтем. ҳозир зиндаги аями яросида ҳамон қай мешавад, зиндагӣ мезгарад. ҳозир мисол дар инаҷа инаи қути байнаш перегородка дорад, дуто оила ҳисоб мехӯрад, алоҳида. дар инаш ҳафта, дар инаш яшкои калони ҳаста то 10-та 15-тара як семья ҳисоб мехӯрад, як оила ҳисоб мехӯрад. вош мақсад ки ба ҳисоби миёна 10 кило бояд бутан. ай рӯи ки ҳаво нағз биёяд, табиат нағз бошад, то 15 килоро гирифтанаш мумкин. имрӯзҳо ӯ бо аҳли хонаводааш ба ин кор машғул гардида, оилаҳои занбури асалро зиёд карда ба 50 қутӣ расонидааст. ҳамасола онҳо ба нигоҳубин ва бо хӯроку ғизо таъмин кардани оилаҳои занбури асал ва аз як қатор бемориҳо нигоҳ доштани занбурҳо тадбирҳои саривақтӣ андешида ҳосилнокиро зиёд мегардонанд. дар баробари асали тозаи баҳорию тирамоҳӣ, асали сиёҳдона, асали кӯҳӣ, шири модарзанбур, прополис, гардигул истеҳсол карда оилаҳои занбури фурӯшӣ ва таҷҳизоти занбурпарвариро низ пешкаши занбурпарварон мегардонанд. як нуқта қобили ба ёдоварист, ки дар Тоҷикистон ҳанӯз аз соли 1932 қарни гузашта занбурпарварӣ бо 140 оилаи занбури асал оғоз гардида буд ва то имрӯз миёни мардум ба шуғли дӯстдошта табдил ёфтааст. баъди истиқлолият ба даст овардани Тоҷикистон, аниқтараш соли 1992 250 000 оилаи занбури асал мавҷуд буд ва иттиҳодияю ассотсиатсияи занбурпарварони Тоҷикистон ташкил ёфт. соли 2005 дар ҷумҳурӣ барномаи барқарорсозӣ ва рушди минбаъдаи соҳаи занбурпарварӣ дар Тоҷикистон барои солҳои 2006-2010 ва баъдтар барои солҳои 2010-2016 қабул гардид. дар натиҷа адади оилаҳои занбури асал аз 46 000 ба 207 000 расонида шуд. имрӯзҳо дар тамоми гӯшаю канори вилояти мо зотҳои хушсифат ва аз ҷиҳати ҳосилнокӣ зиёд ва ҳам ба як қатор бемориҳо тобовари занбури асал парвариш карда мешаванд. Дусмурод низ аз ин пешравиҳо қафо намонда ба парвариши зоти серҳосили занбур машғул аст. ҳозир нави мо мақсад ай мо ҳозир карлика бакфаса ё пародаи беҳтарин ҳамин намудои беҳтаринай ина занбура кор кунӣ асал нам нағзай муда занбурушам барои наслаша зиёд карданам нағзай ё ҳамин пародаи ҳамин тарафи хадлонда нағз кор мекунам. пеш вақто доштем билайн буд, карпат буд, местни буд, ӯ ҳосил камтар кор мекардан. дуюм солае ки ҳамин пародаи бакфаза карли кардем, ҳам аҳлиша барои намегаздагӣ одамои навкорда мақсад намегаза. ин беҳад осонай кораш. як ҷиҳати хуби корро Дусмурод таъкид менамояд, ки бо дастгириҳои сарвари давлат, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, занбурпарварон аз супоридани андозҳо озод карда шуданд, ки ба пешравии кори онҳо ва рушди ин соҳа мусоидат менамояд. имрӯзҳо ҷамъоварии асали хушсифати баҳорӣ идома дошта, онҳо кӯшиш бар он доранд, ки ин маҳсулоти табииро ҳарчи зиёдтар истеҳсол карда дар таъмини яке аз ҳадафҳои стратегии мамлакат амнияти озуқаворӣ саҳми арзанда гузоранд. айни замон шумо дида истодаед, ки ин кас ба парвариш нигоҳубини занбур машғул ҳастанд ва
айни ҷамъоварии ҳосили баҳорӣ аст ва тавре ки мушоҳида мекунем занбуре ки инҳо навъе ки инҳо парвариш мекунанд хеле як занбури оромтабиат ва занбуре ҳаст ки ҳамла намекунад, як занбури ором аст, як занбури хеле хуб аст ки ҳосили фаровон дорад. ҳасанзода гулизор, далери шариф, манучери умар, ахбор, ноҳияи вахш.